тамошобинони азиз, созе назани саломатиё хубай распродажа ба зарар. яъне ки ҳамаи чизое ки ҳастай ай нархҳои худа шуда як баробар арзон додастиян. марҳамат 10 сомонову 5 сомон шудагай. марҳамат биёен аз наздик бинен. ин нуқтаи савдора ма чандин бор аз берун нишон додагим раҳша ҳозир бошад. ҳамхе мефаҳмонум бояд фаҳмен тамошобино биёен. бозори Корвон тарафи Пажарка. ҳамин тарафи Пажарка сеюм дарвозааш ки диромаден ку ростаки ҳамин ряди ростакира то охира биёен. баъд дасти рост мегарден дим қатор мешава. мағозаи 10 сомона плакачон аст. ҳозир нама плакача берун нишон метаҳам. ба осонӣ меёбед. ин ҳамин дим қаторай. дидена? мана марҳамат анами нуқтаи савдо биёен ҳамаи ҳаминора акция кардагиам борошона чизе ки 10 сомон буд бисёри бисёрша 5 сомонӣ кардагиан. ҳамин пасудои фасоне ки вай буд ку духтаро 10 сомонӣ буд вайоша 6 сомон кардагиан 5 сомон. хулос ҳамаш ҳар хела. ина распродажа буд навистагиам бохучон. распродажа ба зарар. зарар ино дар расидеста шумо да фоида мешава духтаро бо нархи дастрас биёен харидорӣ кунен. тамошобинони азиз нигоҳ кунен чӣ ёфтам. марҳамат акция рафтаистай анамин намуд барои тест кардани корча. бинен чӣ хушрӯчай 10 сомон шудагай. акция рафтаистай дар мағозаи 10 сомона ҳаминоям 10 сомон шуд. марҳамат успед кунен биёен. доставка надорена? доставка надоран хитон биёен тамошобино. бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен дасти рост бад мегарден дуюм қатор мешава. марҳамат барои маълумоти бештар ягон рақам мемонен. я рақами телефон мемонам тамошобино суроғара наёфтен занг занен. инчунин нигоҳ кунен дар иҷа анахе контейнерҳо ҳастай. диден контейнерчо 10 сомонӣ чанд буракҳои новинка овардагиан. хостум нишонтон битим. хоҳен ина биёен аз наздик тамошо кунен. ин миёям ҳамаш диден 10 сомон. марҳамат беҳад ва якои хушрӯ контейнерҳои фасон 10 сомон. баъд ино 7.5 сомон. детски ҳамхе косача гуфти гапо 7.5 сомон. ино чанд сомай? мевагирака 10 сомон. ина марҳамат духтарако аз инам ҳаста. иҷа контейнер чанд намуд доран. подставкаву клубни гирактон каниба ҳаме барои клубни кай. ина 7.5 сомона. мана 7.5 сомон. ина каседа дар кораи духтарако ҳатман биёен борои новинка борои намхел ва яко контейнерако бисёр доран омада. инаи сатилако барои коғазу 7.5 сомон шуда қахшру 7.5 сомон. ина марҳамат чанд намудуш аст. баъд анаи мевагирака бинен. и чанд сомай? 10 сом. 10 сомон аз и бо расветка доштай. диден духтаро марҳамат ҳатман омада аз наздик бо худтон тамошо кунен. ина хел ва яко ҳаст. марҳамат диден чӣ фасонак ёям хушрӯ беҳад фасон. контейнераи 25 сомон. ана духтарако нигоҳ кунен. ана хел косачо омадагия на алюминиевиян чанд нержавикая чанд сомай? 5 сомон 7.5 сомон. марҳамат кас седа дар корай ё калони бар нестан тамошобино нигоҳ кунен маълумай худаш. хулоса 5 сомон 7.5 сомон кӯдакона. баъд ана ино ҳастай одноразови ранги косача ям як пачкада чанда дора 10 та дора чанд сомай? 5 сомон. ина кӯдакода ки ҳифзи кардани бошен дар хона метавонед аз анами одноразови ва яко истифода барен. пикник рафтандам хушрӯа. баъд одноразови ва ёям будая стаканчико ё чанд сомай? каня бор як пачкаша нишонта. инами қадарай. инами қадараш духтарако нигоҳ кунен 7.5 сомон. марҳамат бозори Корвон иҷа тарафи Пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен тамошобино дасти рост мегарден дуюм қатор мағозаи 10 сомона. иҷа дани хели формочкаҳо ҳастай. диден чӣ хушрӯ барои пичёни мичёни кардан 20 сомон будай формочко. манаи элакая и 35 сомонай. мана марҳамат ҳама чизакои необычнина тахтачо ҳастай 10 сомонӣ. анаи хел органайзерҳо ҳастай 10 сомонӣ. салфеткаву ина нигоҳ кунен тамоми намуди ва ё ҳастай. термусо ҳастай. ина ё 40 сомон. ина бо 80 сомон. 80 сомон. тифалои фасон доран. ё чанд?
7,5 сомон. Satılçay Mısır детский. Детский сатилчаи мусор гирак 7,5 сомон. Мана марҳамат. Ҳамин нуқтаи савдода ҳамаи чӣ пайдо мекунен. Ина бо омада аз наздик як бораки дига боракошона хитон тамошо кунен. Агар маъқултон шава харидорӣ кунен духтарако. Ино доставка надоранд. Ё чанд пулан? 15 сом. Хушрӯанд духтаро. И падносора бинен духтаро чихе хушрӯанд 15 сомон. Ина марҳамат касседа дар корай фақат як сибе дорад. 15 сомон баданай хеле круглишам ҳаста ишам 15 сомон. Марҳамат касседа дар корай биёен бозори Корвон. Тарафи пажарка иҷада нигоҳ кунен ҳама чи ҳастай. Тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростаки то охира биёен ба дасти рост мегарден дуюм қатор мағозаи 10 сомонна. Марҳамат ина падносакои фасон доранд. Инаи хел ваяко ҳастай сатилчои мусор барои детски 7,5 сомон. Анаи хел гилдоно ҳастай. Контейнерчо ҳастай 7,5 сомон. Хуллас ҳамаи ҳамино бори навай. Аксарияташ бори навай. Ана баъд нигоҳ кунен духтаро. И вантусо чанд сумай? Ёршику 30 сума. Ина нигоҳ кунен. Иҷада ёршикам ҳастай, вантусам ҳастай, ҳама чи ҳастай 30 сомон. Ина комплекташ набораш 30 сомон. Ана баъд анаи 20 сомон. Нигоҳ кунен тамошобино 20 сомон. Марҳамат. Барои маълумоти бештар ма як рақам мемонам. Катишон бо ҳам суҳбат шавен доставка не ки надоранд тамошобино. Марҳамат ина гап занен катихчон доставка нестай. Биёен аз наздик боракошона тамошо кунен ҳамаи чӣ доранд. Иҷада бо пасудоошонам арзон кардагиянд. Пасудоо чанд сум шидагиай? Аксия дора 12 15 сума 10 сум шидаги. 15 сума 12 сума 10 сомон шидагиай. Ина кучанд шиданд? 20 сомон. Хулас ина пасудаам бисёр доранд. Аксия шидагиай диде на ина иноям 10 сомон шид. Марҳамат омада аз наздик бо хутон якта ба якта боракошона тамошо кунед. Ина духтарако бо хоҳиши шумо боз ҳам анам хел супер шлангора ман навор гирифтаистам. ҳозир сезони ҳамина омадагиай. Барои қолин шуштан, барои мошин шуштан, барои мисол токи ангурам шуштанам хушрай, дарахт шуштан, ҳавли шуштан. Хулас беҳтарин вариантай. Ина марҳамат метавонен ки биёен аз наздик дида харидорӣ кунен. Иҷада 30 метраш 40 сомонай, 60 метраш 90 сомонай. Чанд намуд дора? Ина бо биёен и чанд сума? 30 сомон. Инаи 22 метрай 30 сомон. Хулас аз 30 сомон сар мештай то 90 сомон. Ами 90 сума 100 чанд сум буд. Ҳозир арзон шидагиай. Марҳамат ира бинед чӣ хелиай. Диден тамошо бина. Мана и чанд тавай дора регулировка мекунӣ. Чанд намудая шланг. Овуш чанд намуд меброя. Хулоса марҳамат духтарако биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен духтаро то охира биёен ҳамирияди ростаки ба дасти рост мегарден дуюм қатор мешава мағозаи 10 сомона. In магазинда қариб 80% ҳамии борошон 10 сумай. Ана ино чанд сумиян? Швабро 25 сомон. Намхе швабра дар кортон боша 25 сомонай. Ини қисма биненда духтаро. Иҷада шивая плёнкаям ҳастай, ина барои ҳар чӣ гиракам ҳастай. Диден 10 сомон, 5 сомон. Инам хеле нархгузорӣ шидагиянд. Тамоми намуди мачалочко ҳастай диден. Аҷоиб. Мана салфеткаҳо сухойшам аст, мокришам аст. Аз ин тараф бинен латачаҳо ҳаст барои тоза кардани дегу табақ. Мана 7,5 сомон. Симакҳо ҳаст. Хулас инами ҳама чӣ ҳастай. 1001 майдачӯйдае дар ҳақиқат ҳам зиёда аз 1001 та зиёда иҷада. Биёен ин аз наздик бо хутон тамошо кунен. Нигоҳ кунен духтаракои азиз. Ва ё ҳастай барои вана, барои вана шторки ҳастай. Нархошон 45 сум 50 сум анам хелиай. Бо биёен аз наздик як бурак бинен. Ай 30 сомон сар мешава. Парда барои вана. Ай 30 сомон нархш сар мешава. Анаи вешилкачои самоклеечянко ҳам хеле ҳастай. Хулоса ҳамаи чӣ ҳаст охи. Биёен духтарако бо хутон ина тамошо кунен аз наздик бинен. 7,5 сомон будая ё? Мана 7,5 сомон пачкачаш да 4 та дора 7,5 сомон. Иҷа бо қайчичако ҳар намудаш будай 7,5 сомонӣ. Марҳамат тамошобинони азиз. Инамино ҳамаш новинкаянд. Ани иҷада бо салфеткаҳоям будай диден. Духтарако салфеткаотон чанд сумай? Салфетка 8 сум баст.
8 сом 10 сом манам хеле нарх дора. Ина калонош 30 сомон. Иҷа дастархону скатиртом ха чизам ҳаст. Нархошон чанда скатиртора? 40 сомон мана. 40 сомон. Ани иҷада бу палатинсои калон аст. Ино чанд пулан? 30 сомон. Мана. Ина 20 сомон, ина 30 сомон. Якора бинен духтарако вейрои фас сонаки хитои омада 5 сомон. Ина каддо меша ки мегирен 5 сомон. Иҷа чанд рисунка дора? Чанд шанишон текҷон. Мана марҳамат чанд намудуш ҳастай 5 сомони. Ка детскишам будай диден. Бозори Корвон даян. Тарафи пажарка. Сеюм дарвоза. Ами сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен ами қатора баъд дасти рост мегарден дуюм қатор мешава. Маузаи 10 сомона. Баъд иҷа давзи акция рафтеста нигоҳ кунен амҷа чиза дидестен ку ҳамаи ҳами 5 сомон шудагай. Диден? Лампочкои камасраф ҳам ҳастай, ина хеле лошкоям ҳастай. Хулас инами чизе ки мебинен, инами падносам ҳастай. Ҳамаш 5 сомон. Кадом меша мегирен? Ҳамаги 5 сомонай. Барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст. Айнаи ва яко чанд смай? 10 сомон. 10 сомон. Ина. Ина ино 20 сомон будан дар ошкачо. Ҳозир чанд сомон шуд? 20 сомон буд, 10 сомон шуд. Ина коврик ина иҷо навистаги будай 20 сомон будай 10 сомон шудаги марамат омада аз наздик бубинен. Ина хеле фартуко ҳастай. Баъд ина хеле маҳсулотои шустушӯӣ доранд ку гелошон зурай духтаро 55 сомон шудаги барои либос шустан. Мана як ҳамира истифода мебарид тамом духтаро. Мисол дигар на вай кондитсионер дар кораитона на калген. Хулас марҳамат ина ҳамаи чи доранд. Бакало ҳастай, баночко ҳастай 7,5 сомон. Мана шакаргирако ҳастай 7,5 сомон. Манаи бакало 7,5 сомон. Анаи обнушако ҳастай 7,5 сомон. Ҳами чизе ки мебинен ку тамошобино ҳамашта ҳозир грандиозни акция пешниҳод шудагай. Анаи бакалако ҳастай иёям 5 сомонан. Ино 6,5 сомон буда ина диден духтарако. Коробкашда 6та дора 40 сомон ая. 40 сомон. Марамат ази чанд ваяй. 35 сомон. 35 сомон шуда будай. Мана марамат ам 5 сомон охи. Марамат биёен бо аз наздик як бурака 5 сом 6 сом. Аз наздик бо як бурак борошуна бинен. Мана бакалакои хушрӯе омадай ки духтарако нигоҳ кунен 25 сомон. Даоина мара нишон доди ба фикрам. 25 сомон. Ина каседа дар корай метавонен биёен. Нигоҳ кунен духтарако ина мучам ҳастай. Барои падарка бурдан. Иам ранги ҳам бакалояю фақат намудуш дигай барои нархиш хеле ай. Хулоса 25 сомони. Ина намудуш ҳастай, ина намудуш ҳастай. Иҷада бо ина хе фасоно ҳастай. Инам хеле коробочко даян падарка да хушрӯвай. 25 сомон кришка доран бад медонен. Муҳимон ки кришка доран мана. Чой, кофе хунук намешава. Бозори Корвон тарафи пажарка доставка надоранд тамошобинони азиз. Фақат метавонен биёен аз наздик бинен. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян. Ҳам сеюм дарвозаро ки ворид гаштен то охир амирия да биёен тамошобино. Баъд дасти рост мегарден дуюм қатор мағозаи 10 сомона. Инаи ва одноразови ва яко ҳаст ку 14та дора 7,5 сомон. Мана барои пикник рафтан та стаканчикои одноразови дар кор боша. Манаи 25та дора чанд сом? 7,5 сомон. Нағзакака инам бо мороженик тайёр мекунан ёда. Хулоса ҳамаи чи меёбен. Ҳам одноразови, ҳам анам хеле многоразови стакану шакаргираку чизе ки дар корайтона бо нархи арзон як буракак анами нуқтаи савдо биёен 1001 майдачӯидаи ҳамаи чи доранд тамошобино. Бо тести за акция мегзаронанд ку бисёр барора арзон мекунанд. Ина марамат биёен аз наздик бо хутон як буракак тамошо кунен борошуна. Ина тамошобинони азиз пасдои навинка омадагиай марҳамат кас седа дар корай чанд смаи? 7,5 сомонай. Ина бинен акция шудай 7,5 сомон калонаки хушрӯванд. Мана марамат кас седа дар корай акция рафтестай. Анаи қисмшам ҳастай 7,5 сомон. Ина исмайлико бо омада. Исмайлико чанд смай? Иям 7,5 чиқираки хушрӯвай духтаро. Марамат ина нигоҳ куненда ҳамҷа ҳамаш 7,5.
қатар кой хушро омадаe духтарако марамат пасдатун дар кор боша биёен ине қисма бинен чӣ фасон ҳамаи ҳамин 7.5 сомон шид бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза ки ворид гаштен ряди ростакира то охира биёен духтарако дасти рост мегарден дуюм қатор ба мешава мағозаи 10 сомон на ана ино нигоҳ кунен 10 сомон буд 6 сомон шид кадо меша ки мегирен косаи калон ним коса ҳамаш нархошон коса гуфтестаме пиёла ним коса кадо меша мегирен 6 сомон мана 6 сомон ина беҳад хушрӯ 6 сомони пасудо иҷабо подставкаям омада буда чанд пулай ина хеле подставкаям ҳаст 35 сомон анаи партачо 50 сомон шид духтарако марамад ина кас седа дар корай 50 сомонӣ метонен харидорӣ кунен а косои 6 маям будай ҳозир мерам ашмода нишон метиём тамошо бинони азиз ина марамад нигоҳ кунен ина миҷада инам косаҳо ҳамаш 6 сомонӣ шидагиай интихоб бисёр ай галош ҳамаш ҳархелая шумо вақт дошта бошен духтарако биёен аз наздик тамошо кунен поёнтар кунен ки вапа меоя видеода хулоса нигоҳ кунен духтаро дидена аҷоибот 6 сомон и қисмам 6 сомон а ина якоям хушрӯи ҳастанд ки евростил гулакошон мана иноям 6 сомон шид марҳамат тамошобинони азиз суроғара пурра фаҳмондум то на боварӣ дорум ки фаҳмиден агар ки мисол доставка хоҳен ина рақамашон ҳастай доставка надорам хай хоҳен бо качонам суҳбат шавен шояд ки доставкаям кунам мана ҳама намуд калонан диден 15 сомон ё 10 сомон ё 15 сомон ва юра бинен ҳам хо калонай духтаро мана салатницада хушрӯай мана нархаш бошад 10 сомон мана 10 сомон ё калони фасонан ё амун нархо 5 сомон мана 5 сомон ёш 10 сомон анами қисмам нишонтон битиём ино чанд пул 10 сомон на ина ёям 10 сомон айнай поёни будагиё чи ё 25 сомон 15 шидагӣ ина духтарако аксияи бераҳмона гуфти гапо дар анами нуқтаи савдо дар магазини хитоиё рафтестай успед кунен биёен ина вай 30 сомон буда 20 сомон шидай диден духтаро чӣ хушрӯай хулоса биёен да аксияи зур рафтестай ана хеле коврик омадагиай духтарако нигоҳ кунен коврикои фасон калонаки хушрӯан чанд рисунка омадай дидена нархошон пуштакошон резинай мисол кафелда паркеда дигаси намерава мечаспа меиста хулас ина чанд рисунка дора болошам хушрӯай ина бархтнияй болош нархошон аксар шидагиай 40 сомония 40 сомон марамат рисункош хеле зиёдай шумо тонен агар биёен аз наздик тамошо кунен ира бинен подбренчамастаем қа бисёрай ки ира бинен ишаиш дафасонай мана расветкош гулош барои детски комнатаям гирен хушрӯай барои мисол дани дарам хушрӯай хеле рисункои калониам дора хулоса рақамо ҳаст барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунед